ҳамдёрон азиз, салом алейкум. 24 майи соли 2025 мебошад. қарор дорем дар деҳаи хуррамзамини ноҳияи Данғара. қарор дорем дар пеши ниҳоли чандлери чормағзе ки ман равон кардам. соли гузашта баҳор, имсол расо як сола шуд, шинонда нашуд. Аллакай чандлеро бинед, як дона бастааст ва меваашро бинед чӣ калон аст. ин нашунамои хуб дорад. фикр мекунам аз сабаби ки ман инҷа канал мегузарад, ин ҳар вақте ки дилаш хост хам шуда об мехӯрад сари вақт ва лаҳзаҳои гуворо бурим. нашунамоаш хуб аст. канал да пешаш. Мана як дига да унҷа шинониги. Ози ман навор те манда ман аз назик нишон тиям. ҳамдёрон азиз, 100 донами 200 донами ҳамхе нишон додагӣ будам. ҳамаш ман ҳамхели нашунамои хуб дорад. албатта фармировкаш ба таби дили ман нест. чӣ хеле ки ман фармондам 1.2 вай шавад, болояш чӣ шавад, зонтик шавад, чатрборӣ шавад, он хеле нест. чӣ хеле ки ман мехоҳам. хай ба ҳар ҳол шудааст. ана бояд дига бастагӣ. ана расо як сола шуд. ира кай шинондем соли гузашта. ҳа мана соҳибаш дар пушти ман аст. намемонад ки ман фиреб кунам. ҳамдёрон азиз, метавонед аз ман шумо чормағзи чандлеро заказ кунед. манам хеле чормағзи беҳтарин аст ин. ман ба шумо боз зимистони соли оянда дастрас мекунам. лекин гуфтагии маро кунед беҳтар мешавад. хай ба таври ҳар кас хоси худашро мекунад, ёе ки хоси нигоҳ накардагиаш мешавад. нигоҳ ки накард ҳам хел мешавад. ман ҳои пеши вайаш равам канӣ бо мана як сола чормағз инаш набастааст, не ки худо хоҳад соли оянда ин ғарқи чормағз мешавад. ози гардолудкунандаашро нашинондан. ман ҳоли тавсия метам ки инҷа якта гардолудкунанда шинонанд, чунки беҳтарин ин бо ҳамроҳии гардолудкунанда мебандад. ана ҳамдёрон азиз, шумо аз ман дархост кунед чормағзи чандлер ба шумо зимистон дастрас мекунем.